таронаи Довуд. мадҳ дар шаъни офаридгор барои марҳамати ӯ ва барои атои файз. забур таронаи 8. худовандо, худои мо, чӣ қадар боҳашамат аст исми ту дар тамоми замин. ту шукӯҳи худро бар осмон паҳн кардаӣ. аз даҳони кӯдакон ва ширмакон бархилофи хамсоҳои худ ҳамдро ба вуҷуд овардаӣ, то ки душман ва интиқомҷӯйро хомӯш гардонӣ. вақте ки ба осмони ту менигарам, ки санъи ангуштони туст, ва ба моҳ ва ситорагоне ки ту офаридаӣ, пас чист инсон, ки ӯро ёд кунӣ, ва фарзанди одам, ки ӯро тафаққуд намоӣ. ӯро аз фариштагон фақат андак кам кардаӣ ва тоҷи ҷалол ва шафқат бар сари ӯ гузоштаӣ. ӯро бар аъмоли дастҳои худ ҳукмфармо кардаӣ. ҳама чизро зери пои ӯ гузоштаӣ. ҳамаи гӯсфандон ва говонро, ҳамчунин ҳайвонҳои саҳроро, мурғони осмон ва моҳиёни баҳрҳо, ҳар чиро ки бо роҳҳои баҳр гузар мекунад. худовандо, худои мо, чӣ қадар боҳашамат аст исми ту дар тамоми замин.